салом дӯстон, айни замон дар 33-ум микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф ҷои пештараи бозори Ҷалҷам ва Якум Советский, аз ин тараф бошад 33-ум ва 32-ум микрорайон ва аз ин тараф мактаби Умари Хайём. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад дар блоки Байнангӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 13 ошёнаш ҷойгир аст. ворид мешавем. дар бино дӯстони азиз, марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 96 метри квадратӣ дар 13 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хонаи нав аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони азиз, даромадгоҳ мебошад. прихожа аз тарафи соҳиби хона дар инҷо як шкаф дар прихожа туҳфа карда мешавад. дӯстони азиз, ба наздикӣ оварда мешаспонанд аз тарафи соҳиби хона туҳфа. дар инҷо роҳрав, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ва се ҳуҷраи дигару боз якта дигар кладовка. ҳоҷатхона система вентилятсия ҳаст. инҷо ҳаммом, ин бошад ошхона. дӯстони азиз, трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. системаи вентилятсия ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона ба пуррагӣ бо таъмири нав таъмин аст. дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, назди роҳи калон, 33-ум микрорайон. ҳозир аз теза нишон медиҳем. марҳамат дӯстони азиз, бинед чӣ қадар манзараи зебо дида мешавад. манзараи 33-ум микрорайон. ман ҳамин мактаб аст. дӯстони азиз, дар ин тарафам якта дигар мактаби Умари Хайём. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. мактабҳо, буғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. хулас минтақаи беҳтарини шаҳри Душанбе аст. ва ин бошад охир он, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. яке аз ин ҳуҷраҳоро дӯстони азиз, шумо метавонед яктаашро ҳуҷраи хоб кунеду дигариашро меҳмонхона. дар бино албатта ки отопление ҳаст. батори ҳамашон часпондагӣ, барқ ва об доимӣ мебошад. ва дар инҷо кладовка. дӯстони азиз, бениҳоят як чизи хуб аст. ба ҳазур метавонед дар инҷо чизҳои даркоритонро нигоҳ доред. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.